ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо намчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техникаҳо, компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марама сурат маълумотча дар WhatsApp имои экранмуда рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имза навори чӣ хел хонаҳо қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. Дар имза навор аст хонаҳои ай 35,000 сомонӣ боло, яъне ки 35,000 хона аст тайёра, баъд аст 45,000, 55,000 аст ва аст 150, 120, 500 ҳамин хел боло ҳаст. Ва квартира якхонага, духонага, сехонага бо нархҳои арзон. Хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, територияи Кӯлоб, Бохта дӯстони аз шаҳри Исор, Ваҳдат, територияи Дангра дӯстони азиз, ҳастай територияи Турсунзода ва ҳастай тарафҳои Қумсангир, Обшим, Айҳа шаҳри ноҳияҳое, ки хонаҳои арзон ва хонаҳои средни ва нархҳои боло миёна рӯй карданд. Шумо дам агарам хали хона бошад рӯй кунед, реклама мекунем ва курси имза бошад 114 сомону 50 дирам. Мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ марамад. Мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе, шоҳрои Душанбе, Қурғонтепа дӯстони аз, яъне ки лаби роҳда, аз лаби роҳ 150-200 метр роҳ аст дӯстони азиз. Пеши мошинбозор Душанбе, лаби шоҳрои Душанбе, Қурған. Дӯстони азиз, 2 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 3 хона кардагӣ аст, ки ошхона бания, калидор, ҳоҷатхона дӯстони азиз дорад, гидаш маҳкам, 3 дархона, қати ғайраи ошхона банияш катибу. 2 сотиқ дига замин дорад, дар инҷа дутам хали хона аст. Мисол касе ки мегира ҳар даш якҷоя фурӯхта мешавад дӯстони азиз, обшим 4 сотиқ мешавад, 6 дархона мешавад. Кадоме ки мисол акарудара агар хоҳанд дар як ҷо гиранд, мисол хонаҳо адела кардагӣ аст, мисол 2 сотиқи тақсим кардагӣ аст, нархаш 230,000 сомон аст. Агар касе ки мисол мегирад ҳар душа, нархаш 450,000 сомон аст, боз камтар муомила мешавад. Хонаҳо бо ғишти пухта, мисол ки бо проектҳои навкадӣ кардагӣ аст. Мисол дар инҷа 4 сотиқ замин аст, 2 сотиқи замин карда хона кардагӣ. Мисол касе ки якҷоя ҳам гирад фурӯхта мешавад, касе мисол ягон шинос кард, ягон ҷураш кард мегирад, ягон мисол хеш табош карди, ду тақсим карда мисол 2 сотиқи мегирад. 2 сотиқи адела уже кардагӣ аст. 2 сотиқ замин аст, 3 дархона кард, мисол ки харобкай, нархаш 230,000 сомон аст, боз камтар ягон муомила мекунам. Хоб лаби роҳ дӯстони азиз, мактаб, мисол ҳамин чизи мағоза, чизи лозимӣ наздик дӯстони азиз. Касе ки мисол 2 сотиқи мегирад, ҳуҷҷатша кардан метиҳанд дӯстони азиз ва арзон мекунад, рақамҳошон аст Вавилон. Ахираш WhatsApp ҳам дорад. Марамад кадом то мехаред, метавонед занг занед. Мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ аст дӯстони нашам, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Тубек, пушти заправкаи Фирӯз, яъне ки нашам лаби раҳи мақсад Корвон мешавад, роҳи Душанбе Бохтар мешавад, шоҳри Душанбе ва тарафи гардиши Рӯдакӣ ва заправкаи Фирӯз дӯстони азиз, лаби роҳда наздика. Дӯстони аз дар инҷа ҳамагӣ 4 сотиқ замин аст, ки 6 дар хона кардагӣ аст. 6 дар хона аст, хонаи коробка, як параш бардоштага дӯстони азиз, хоб бо ғишти пухта, об свет аст, гедашда одамо зиндагиро ҳамира мешавад, ки 2 сотиқшам адел нагирад, не ки хонаш намеғалтад, нархаш ҳамагӣ 180,000 сомон нархи ахирш мешавад. 2 сотиқ замин кардӣ. Агар иҷара обши гирем, мисол 280,000 мегӯяд нарша, бо ягон сум муомила мекунем, мегӯяд бо кришашам мақсад ки часпонда метиҳам. Ҳамагӣ 280,000 сомон аст. хоб қатъи 4 сотиқ замин аст, бои не хеле хонаҳо дорад, бо мақсад ки сохтмони болошам хеле мақсад ки мекунам. хоб дӯстони азиз, нархи хона 280 та, рақамҳои Россияи промои кор мегӯяд, дар рақамҳошон мақсад ки 06 WhatsApp дорад. Агар шумо ягон духонага квартира дошта бошед, алишам мекунанд, болоиш мегӯяд ягон сум метем маслиҳат мекунад. Агар айдои Душанбе ягон мисол хонаи навастройка ки мисол тайёра боша, агар метавонем хел вариант пешкаш кунем. ва ин хонае ки мисол дисем қатъи замин ҳама қатъи хонаош 280 та бо савдо. Агар тоқа адела бо 2 сотиқ заминша гирем, ваяш 180,000 сомон аст, нархи ахирша ихилам фурӯхта мешавад. Обшим хона лави роҳ дад дӯстони азиз, пеши Корвон, пеши заправкаи Фирӯз ва мақсад дӯстони азиз. Ягон саволтон боша, ягон маълумотои иловагӣ хоҳед, агар оидаи ин хона мегист чӣ фаҳмидам, барама занг занед. Нашуд сумуш муомила савдо мешавад, метавонед бо занг занен ҳамаша соҳибшон мақсад ки через WhatsApp шуморо фаҳмода метиҳанд. Марама. Мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино.
2 сотиқ замин масоат дорад, ки 3 хона кардагӣ ҳастад, ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ, хоб мақсад дарахтони мевадиҳанда, ошхона баёнаш адина, кат ва дигар чизои лозимӣ дорад. Ҳамагӣ 3 дар хона, кухнӣ, ванна, ошхона, ҳоҷатхонамаш адилни. хоб обсвечам ҳаст. хона мега дастрошона фурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомон, ки боз мегад муомила ва савдои хуб мегад, мекунем тоқа суми хӯлия алиш намешавад. Оидам хона шумо агон маълумот хоҳед, агон саволои зиёдӣ бошад, пурангои рақамои мегафони ҳисобишона ина маърамат занг занед, маълумотои пурраша гирем. ва дӯстон азиз, ногуфтаном ки шумо агар ҳамхарии хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот обшин, чӣ маҳсулот, чизе ки мисол мақсад фурӯшӣ бошад, хоҳем ки реклама кардам, маърамат 885 номерои мо 885 12 25 WhatsApp, имо, Telegram, пайваст сурат. чизе ки барои фурӯшӣ дар WhatsApp сурат ва маълумот широӣ кунем, мо дар видео оянда реклама карда фурӯшида мегузорем. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фидавсӣ, поёни Корбон, кӯчаи Роҳи Навда, рӯпари гимназияи Нуриддин Гусагатсон азиз соҳиб шум. Духонага квартира ҳастад, ки дар якум ошона қарор дорад, доми 4 ошона ҳастад, 40 квадрати метр. бо баъзе чиош мегад фурӯхта мешавад. азиз, оиди нархаш мегад, мақсад ки омада бинед мега, баъд муомила мекунед, ки фақат баъдаи соати 4 мегад метавонед ки омада бинед хонара, яъне ҳамин квартира. ремонтчам сод ҳастад, поёни мақсад ки Корбон ҳастад, кӯчаи Роҳи Нав, рӯпарои гимназияи Нуриддин. хоб нархи квартира дӯстони азиз 285 000 сомон аст. инам хали домо аст, доми 4 ошона аст, дар якумаш қарор дошта. хоб ин расаи рақамошон дар поёни видео, фақат илтимос мегӯяд одамони кан кунед, аввал мегӯяд маслиҳат кунед, мегӯяд ба занг занед, чунки мақсад ки мо ҳам мегӯяд зиндагӣ дорем, кор дорем, мегӯяд кор мекунем, беҳуда вақти хитона, вақти морам нагирем, мегӯяд соҳиб шум. ин ҳамин рақамҳои 10 маърама шахсони харидор занг занед. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа, дар маҳаллаи Дӯстии Халқҳо, кӯчаи Се Раҳимов, Шабчаро сунад, пушти супермаркети Сиёвуш, хонаи 9. духонага квартира дӯстони азиз дар якум ошона қарор дорад, 48 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва ремонташ на замонавӣ, на безе, миёна дӯстони азиз, бо шароитҳои зиндагӣ. доми навам нест ба фикрам, духонага. дӯстони азиз, дастрошро мегӯяд фурӯхта мешавад квартира бо нархи 385 000 сомонӣ, ки боз мегӯяд муомила савдош мегӯяд дар назди квартира. 385 муомила дорад дар назди квартира. оидам квартира шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ, маърама дар рақамҳои поёмда занг занед, маълумотша гиред. ва аз шумо хоҳиш мекунам, ки ба хотири меҳнатои мо я лайка занед, дареғ надоред ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Панҷ, дар ҷомоати деҳоти Мирзоян ҳастад. 12 сотиқ замин масоҳат дорад дӯстони азиз, ки 3 хона кардагӣ ҳастад, ки хоб инам хали хонаи хонаи мақсад ки пешина кардагиай барои времена зинда карда мешавад. дӯстони азиз, нархаш ҳамагӣ 60 000 сомон аст. дар ноҳияи Панҷ, ҷамоати Мирзоян, 12 сотиқ замин, 3 дар хона, нархи 60 бо муомила дорад. кадоми дар ки мисол агар интерес набошад, ягон мақсад дар кор бошад, дар рақамош аст мегафон, занг занед, маълумотои пурраша гиред. лайка занед дӯстони азиз, навора подписаш кунед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шоҳмансур, 7 километр назди мактаб Садиқ, ҳамаи намуд транспорт дӯстони азиз ҳастад. духонага квартира ҳастад, ки дар сеюм ошона қарор дорад, 60 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос дӯстони азиз дорад. хоб дӯстони азиз, мағозаҳо дар пеша, мактаб ҳаст, Садиқ ҳаст, транспорт мегӯяд мегзарад. хоб мақсад ки ба ҳама ҷои Душанбе мегӯяд, мақсад ки меравад. арзон мешавад мегӯяд дӯстони азиз, камтар дига алишам мешавад мегӯяд ба ягон Тойота бошад мегӯяд, мақсад ки вариант пешкаш кунем. документаш дӯстони азиз мегӯяд шартнома. нархи квартира ҳамагӣ 420 000 сомонӣ аст, бо мақсад ки камтар муомила мешавад. агар ягон алишам бошад мегӯяд пешкаш кунед, сумаки 420 савдо дорад. ремонташ беҳтарин аст дӯстони азиз, бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ.
ягон саволтон боша, ягон маълумоту иловагӣ хоҳед агар оидами квартира фаҳмида маромад занг занед. шахсоне ки хонаи фурӯш дорен, хоне ки реклама муда маромад дар рақамҳои болода 20 рӯй кунем, мо фурӯшда рекламада мегузорем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар ҷамоати Офтоб Лико. 15 сотиқ замин масоат астае ки 3 хона кардагӣ астае ки хай хонаҳо диси мақсад ки замонавӣ нест, яъне ки барои зиндагӣ мешавад. 3 дархона дӯстон кухни банияш кати 15 сотиқ дига замин, нархаш мегӯяд 65000 сомонӣ. рости гап нашуд овша ягон чи гуфтагӣ нестанд, чӣ хел аз куҷо меорӣ ё ки овардаги аст, барои ҳамин кадоми то ки мехарем занг занед, ҳамин қад соҳибшон маълумот додагай. Нархаш мегӯяд 65000 наи бу гирдванашда одамо зиндагӣ доштианд. Ина рақамҳои ҳисобшон аст Вавилон, ахираш 2418, шахсони харидор марҳамат. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, Регард дар 2 микрорайонда. Духонаги квартира астае ки дар 4 мошина қарор дорад, 75 квадрати метре. Боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термисони азиз. Хона мегӯяд квартира, яъне ки срочна мегӯяд фурӯхта мешавад. Духонага 4 мошина 75 квадрат конкретна харидоро мегӯяд занг зананд, муомила мекунанд. нархи квартира дӯстони азиз 350000 сомон аст, боз мақсад ки муомила дошта 350 омада мегӯяд квартира бинед, мақсад ки савдо мешавад. Бисёр комментарияда хоҳиш карданд ки ай Торсузода, яъне ки квартира монена баъри шумо квартираи проекти сехонагае, яъне ки 75 квадрат. Баъфки ман доминао нест, бо хайхтон анихада гирем. На рақамош аст 3363. Марамат. Лайк азанед, навора та охираш тамошо кунед. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, срочная бо нархи арзон, қарор дорад дар ноҳияи Қумсангӣ, яъне ки Ҷайҳунда. 6 сотиқ замин масоат дорад ки 2 хона кардагӣ аст ки барои зиндагӣ мегӯяд, мешавад об свет мега дорад. Свет чакзаронагӣ аст дӯстони азиз, обам мега дорад, гирдиванашта одамо зиндагӣ дорам. Документош мега 100%, нархаш мега 35000 сомонӣ. боз мегӯяд муомила мешавад. Ҷои Ҷайҳунда бо худсони азиз ани қадам мегирем. Главни обсвет 2 хона кардагӣ аст барои зиндагӣ кардан. Хона арзон 35000 сомон ки бо ҳуҷҷат дошта ҷои хонакӣ дӯстони азиз доштаем. Марамат, одамое ки мехарен ягон савол дорен, агар оиди ҳамин хона фаҳмида аниқтар кардан, дар рақамҳои поёмда тисера занг занед, маълумотша гирем. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шумансор, парки Победада. 3 сотиқ замин масоат дорад ки 3 хона кардагӣ астае ки об свет дӯстони азиз, гирдаш маҳкам. Хона яъне ки сохтмош нопурра. Хо ошхона банияш кати гирдаш маҳкам, нархаш мега 240000 сомон аст, боз мегӯяд муомила мешавад. Шаҳри Душанбе, ноҳияи Шумансор, парк Победа дӯстони азиз. Амҷада. Инами рақамошон аст Вавилон, нархи хона 240000 сомон аст, кадом дакера дар кор бошад, занг занед, маълумотша гирем. шахсоне ки хона, замин, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯш дорем, хоҳем ки реклама мондан, маромад дар рақамҳои болобуда 20 реклама мекунем. хоб дӯстони азиз, ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда худо нигҳбони ҳамаи шумо.